Ассалом дӯстон, хуш омадед ба канали Таҷван. Бародарон макаса тайёр шен. И випуски навай да и випуск видеоҳоеро ма ба шумо нишон метам, ки да ҳайрат медароем. рости бародарон, ма гуфта наметавонам, ки дами видеое ки ма ба шумо нишон метам ҳамаш ҳақиқат дора. Барои ҳамин комментари барои шумо чӣ фикре ки дар сартон дорем бинависед. Срочно ки бинависед, баъде ки тамошо карден ҳатман фикротонро дар комментари бинависед. ба фикри шумо бародарои ба чӣ монандад? Ба ҳалқае ки бо ранги зард дар ҳаво. Медонам бародарози дар комментари шумо менависен ки дуруғ ғайра монтажка яъни хелу хел. Рости ман ҳамин чӣ гуфтатон наметавонам, барои ҳамин дар он комментари фикротонро бинависед. ман ҳамин видеоро бародар рости 100 бор тамошо кардам, аммо ҷавобша наёфтам. чӣ буд ки ногоҳи хетоу хӯрда яке ба осмон рафта ва дар охир дар замин скелетҳои умон тамом. бародаро ранги ҳар вақта. ай шумо як хоҳиш дорам бародаро, ки ҳамин вақте ки видеоро тамошо кунед лайк комментариро фаромӯш накунед, ки барои канала навк шудагем. ба дастгири шумо иншолло ки мо хела ба боло мебаравем. оташакҳое ки дар осмон парвоз мекунанд ва гирди якдигар чарх мезананд. ҳар яке мо дар тамошои видео хела ва хела ҳайрон мешавем. лекин саволе аст, ки ин ҳақиқат аст? Инҳо чиянд ва киянд? То ҳол ҷавоби ин савол пайдо нашудааст. боз ба монанди ин оташакҳо ба замин наздиктар пайдо шудааст, ки моро дар ҳайрат даровард. шумо чӣ гуфта метавонед? ҳақиқат дорад ё ин ки не? инро шахси номаълуме аз ойличаи самолёт сабт кардааст. боз як пассажири самолёт мехост ки абрҳоро сабт кунад ва нохост чизеро сабт мекунад, ки моро дар ҳайрат медарад. ба гуфти инҳо ин пришелецҳо мебошад, ки ба кадри мо афтодаанд. хуб нигоҳ кунед ва фикрҳоятонро дар комментари нависед. оё пришелцҳо вуҷуд доранд? бародаро, ма боварӣ дорам, ки шумо видеоро то охира тамошо кардем ва видео ба шумо маъқул шид. лайк ё ин ки дислайк камонен ва дар комментари фикротонро бинависед. агар интизор бошед, мо дигар қисми ин видеоро ба шумо мепартоем. то боздид.